Салом алейкум, бинандагони азиз! Инак шумо дар канали М1 ТЖ ва имрӯз бо мо бошад эки Шаҳбоз бо ҳамума ва набераи бобои Мерган. Бобоҷон, зинда бошӣ. Ҳай, вой доде, вой дод! Ва имрӯз мо тасмим гирифтем челленҷи тоҷикӣ, яъне хот-дог челлендж. Бале. Кие пеш хот-дог бихӯрад, приз 500 сомонӣ, 500 сомонӣ чиста. Намекон. Хӯрокҳои хот-дог дар инҷо полный худ таблица дида мешавад. Таблица пеши ман, пеши вайдумон. Таблицаро ай тараф мемонем. Медонам, ки пеш красавчик намемонад. Хай, май таблицаро дар мобайл мебинем. А 1 то 20 сар мешавад: сосиска, кетчуп, хот-дог, пиёз ва ғайраҳо. Чизе ки дида метавонем: тут, бодринг, савзӣ, ду намуд савзӣ, капуст, занҷабил, чеснок, то охир надорад, халтачаи сернок, ҳама чиза, ҳама рола ҳамин бозӣ мекунанд. Ва имрӯз раунди якуми мо мерем, хот-дог челлендж. Давай, рафтем, набераи бобои Мерган. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. О, Шаҳбоз. 15. Чиста абраш куда. Мо боя бори дига хотиррасон мекунем, ки чиста честия химо намедонем чия конкретно, ядша мегирам. 20. 20 ва боя бори дига рафтем. Я Аллоҳ. О, Шаҳбоз. Тутай ҳасе. Ой, бля. О, 13 омаде. О, 13, о. 18. Я бори дига барои худам чиста сернокш меояд, сосиски канадская чи. О, ҳафт. Сеюм хӯрока бисёри бад нигоҳ ки ягон чи безем меояд, чеснок меояд, брат. 14. О, рафтем, Шабоз, чиста. Биё, иммунитета баланд мекунам. 18. Рафтем, н ахирон хӯроке ки дар хот-дог истифода бурда меша, брат. Яки дига мегирем. Бале, чорти, брат. Биё. Так что тутай хитай беҳад тута назавида. Биё. Сосиска. Рафтем. Тут мезгара. Рафтем, брат. Ҳашт. Чуа бумаза ваям хот-дог нормально меша. Брат. Да, так что поли худ номгӯ пеш гуфта меша, айки чия сар мекунем: се, 15, 14, як, 10, 20, ҳафт, нӯҳ ва ҳашт. Чанд? 13, 17, 18. Так что мо хот-догҳоро ждать мекунем. Рафтем, бародаро, раунди якум сар шид ва дар таркиби хот-догҳо чӣ чиҳо ҳаст, сар мекунем айсамин. Як. Се. Се. Поли худо дар так мебинед, ки ай чӣ чӣ дорад. Айма ҳафт, нӯ, 20, 10. Чисто честный, Шабоз. Ҳашт, 17, 18, 13, бародарон. Так что, бародаро, списки хот-догҳоро аяла як бори дига нишон метем тона, менависем, нишон метем тона. Раунд ҳам хел сар мешавад: як, ду, се. Кие пеш бихӯрад, кие пеш хурд, балай ҳамон мешавад. Мерем, тайёр мешем, ёрай боло мемонем, бародаро. Хай, як, ду, се, рафтем. Якум. То дасту хурд кунам. То қирқидана, на самом деле. Чия? Ягон чи нест. Мо давло қит кардем. Так что бародаро, пас по-любому набурдум. И раунд я балл ба Шабоз дода боша. Чемпион. Так что аппарат беҳад на самом деле қини бад буд. Хай, мебинем. Мерем раунди дигар. Раунди дуюм сар меша, бародаро, раунди дуюм бо ҳамун халтичи сернок. Бале. Ки еду чизе бӯя. Тут чӣ буд, брат, тут? Жёсткий бы ширин кити шури бо варени дрш. Идам тут буд, идам тут. Озраза тут ака ай ҳам жёсткий рафтеса, неки даима пиёз буд. Дрш бу. Пиёз, пиёз беҳад жёсткий, илтимос, ягон вақт пиёз хӯрда ки намешавад. Так что навери бои мерган, худаш нахӯрдагай, бои мерган ҳамида хӯрондагай. Ҳай, вой доде, вой дод. Мерем, рафтем. Шаш. О, рафтем. 13. Чисто, чисто, авраш кида. Авраш кида, чисто ходо ки як меоям. Во, 19. Рафтем. 13 нав чӣ буди? Бо омад 13 буда. Нормально. Як. Ту сар наметаваш, 13. Биё, рафтем. 8. Во. Пиёз буда омад чи? Д. Так что бо мерем, бародаро. Я ти дига мундак, ё да ти дига, да ти дига. 13. Аҳа. Чисто токи токами. 18 бу. Да. Во. Да, я чи бемани буд. Не. 12. Уже наоборот сираса, не? Биё. Ахирон шанс, ахирон. Ҳафт. Во. Шабоз чисти икрат, ами чизои мехости гихта. 5. Чисто, честно борам. Си омад бу. Як се. Ҳамаш честно, брат. Ҳоли худ мегирем, бо 20. Так что, братано, балет кинем, икрат мумкин победитель набуд химона ё уже хуб диган, серши диган. Икрат победа ай химона. Победитель химон. Так что мерем раунди дигар, рафтем. Так что, бародаро, ходокои мо уже тайёр. Мо рейтинги сар мекунем, ҳамагӣ пешкӣ мегем, се рейтинг мешавад. Як рейтинг победитель Шабоз 0-0, 1-0-0 ва ходоко бо як бор диги гуфт мегем 20, 19, 2, 12. 13, як, нӯҳ, ҳафт. Тамом, айти. 5. Шаш. Ҳашт. Ҳафт дая. Да. 18. Так что ходоко гарени интересне, хурдан гарени қина, як осон меша, як қин. Так что аввал настар. Як, Внимание. як, ду, се, рафтем. Як рафта нигоҳ мекунам, ходок нест уже. Ин даҳана козгӯ шуд. Бачамо кино бошам. Так что тамом, братан. Мо буридем ида. Бӯи мерган калонка дигай ходокхра. Так что, бародаро, мерем раунди сеюм. И раунд аймо, честно, хинио жёсткий бад омад. Хай, мерем раунди сеюм. Бародарои азиз, и буд сеюм раунд, раунди сеюм, ва гуфта меша ки агар як як ози Шабоз набираи мерган як яган, агар победитель мо бошем, победитель мошем, меша як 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 раунди дига меша. Агар победитель ё Шабоз ё мерган эки набера шава, се раунд меша, бо ҳамин победитель приз 500 сомон мебурад. Так что сеюм раунд, сеюм раунд, так что чисто халтичи сернок ҳоли худ рол бозӣ мекунад. Мерем, икрад ай Шабоз. Рафтем. Эки 8 бо. О. Бо тут. Се. Тут. Чисти икрад. Сенатори тутай. 20. Я 20 чизе дора дар ман. Мерем, я нормально алдраш кунем. То ай тыгиш бики ки тут ниёита. Палик, палик, шарик. Сосиска. О, я, о, уже азот кунем. Так что честно, честно, давайте честно, мисол ягон хел. 13. Во, 13. Варенья. Ти тут. 12. Ширинӣ. О, ҳамон. Кончину. Так что интерес. Ҳабдан бо. Во. Давай. 14. Во. Так что мерем. 15. Ахирон раунд. Ахирон чиз. Ё хаягон чи ба маза. 13 бо. 13 нест, 13 дасти ман. Ва 18. Чай. Ду. Д. Д ки боша ва братва. Ахиронуш. Ҳафт. Тамом. Раунди сеюм, брат. Поли худ хӯроко, ходоко ҳамаш тайёр мешавад ва давом метем. Рафтем. Раунди сеюми мо ва боз сар мекунем як бори дигар. Ҳафт. Уже аз ёд кардиген ҳафт чия бо фикрам. 15, 12, 20. Се. Тути сфед. 18. Тути сиёҳ. 14. Ду. О, Як. Сосиска. 13 чӣ буде? Ай, аму ва менивиси ба дар видео мебинӣ чия. 17 зелена. Так что раунд мера тайёр мешем. Бовар кунем, уже серши дигем конкретно. Ёро намедонам, ха я эле када ру хотири 500 сум, я эле када мехӯрем. One, two. Тайёр шудӣ? Бале. Як, ду, се, рафтем. Даридам. 500 сум, 500 сум аю. Жулукрам эҳтиёт кунам дар. Дига дальше номера. 500 сум, 500 сум аю, брат. Жулуткара эҳтиёт кунем. Жулуткара эҳтиёт кунам. Дар хона такрор накунем ин корро. Так что айш диду меша. Як, нол, уран, гуфти по абсолютно чизои безеба ман. Ай аввал ай чизои безебам несай. Так что тумунг. Айш дидумеш ки ай ҳама кам ай нувери бои мерган ва мо ир табрик мекунем. Ин мумкин ай бои мерган меро бо дуо мегира. Так что бародаро, да айҷи дидумеш ки уже бои мерган хеле хуб калон ка дига айна бераша беҳад хӯрдан зурай ва чӣ мегем 500 сум чиста заслуженный метонистам мегирифтем. Ҳақ май. Табрик мекунем ва мумкин ай бобишам бо дуо мегири олибо. Буҷум, буҷум, ма пул надорам. Фаҳмиди ҳамин. Як, ина як, ду, се, чор, панҷ. Ина 500 сомон. Ба ҳамин ниятҳо дига ҳаргиз рӯм ба рӯ назанам. Так что оли мермешу, а? Конечно. Так что, братва, мо ба охир расид ва инак победитель бобои Мерган набераш ва имрӯз мо мегӯем ки агар яке видеои мо маъқул шуда бошад, то на ва имрӯз челленҷи тоҷикӣ, мисол кеда маъқул шуд, марҳамат, лайк, подписаться ётон нуроя, обязательно подписаться кунем, брат. Рӯи хотири ман. Рӯи хотири набераи бобои Мерган. Ва мо чӣ гуфтем? Челленҷҳои насиб карантин тамом меша, обязательно челленҷҳои интересный меша. Ва имрӯз мо бо шумо будем, Шабоз, М1 ТЖ ва набераи бобои Мерган. Шабозҷон, зинда бошӣ. Хайр.